дамми Ахавайн дар ҷазираи Суқатраи Яман. Дамми Ахавайн номи як гурӯҳ дарахтонест, ки дар ҷазираи Суқатраи Яман воқеъ аст. чуноне ки дар навор дида истодаед, ин минтақа бисёр растаниҳои аҷиб ва шигифтангез дорад. таърихи ин дарахтон ба 65 миллион сол мерасад. аҷоиби ин дарахт дар он нест, ки онҳо ба замбуруғ, яъне хочи азимҷусса монанданд, балки вақте танаи ин дарахтонро мебурем, аз танаи ин дарахтон моеъи сурхранге мисли хун хориҷ мешавад. ба ҳамин хотир ин дарахтонро дарахтони дамми Ахавайн, яъне хуни бародарон номиданд. мавриди дуюм: ғори равшанидиҳанда дар Зеландияи Нав. ин манзара осмони ситоразореро мемонад, ки дар замин воқеъ аст, ва шояд шумо фикр кунед, ки ин манзара сохтагист ва монтаж аст, аммо хато мекунед ва ба шумо 100% кафолат медиҳед, ки ин манзара табиист. вақте инсон вориди ин ғор мешавад, вуҷуди ӯро як намуд суруру хушҳолӣ фаро мегирад. мавриди сеюм: кӯҳҳои Тянши дар Чин. шояд ин кӯҳҳо барои шумо ошно ба назар расанд, зеро ин кӯҳҳо илҳомбахши филми Аватар мебошанд. ин кӯҳҳо, чуноне ки медонед, дар Чин воқеъ ҳастанд ва баландии ин кӯҳҳо ба 800 метр мерасад. вақте шумо ин наворро дида истодаед, шояд худро дар дохили филм тасаввур кунед. мавриди чорум: чашмаи оби парранда дар штати Невадаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико. ин чашма иштибоҳан дар натиҷаи ҷустуҷӯи нафт ва гази табиӣ ба вуҷуд оварда шудааст. яъне як гурӯҳ одамон дар ҷустуҷӯи нафт ва газ буданд ва ҳамин чоҳҳоро канданд. онҳо нафт ва газ наёфтанд, аммо фаромӯш карданд, ки шояд аҳамият надоданд, ки ин чоҳро бубанданд. дар натиҷа ин чоҳ роҳе шуд барои берун омадани ин обе, ки имрӯз мо шумо дида истодаем, ва боиси пайдо шудани ин шигифтӣ. Бамуккали дар Туркия. Бамуккали истилоҳи туркист ба маънои қасри пахта, ва ин минтақа, чуноне ки дида истодаед, бисёр сафед аст ва ин минтақа дар натиҷаи бориши бисёрсолаи барф ба миён омадааст. шояд шумо бо дидани ин навор фикр кунед, ки иқлими ин минтақа бисёр сард аст, аммо иқлими ин минтақа муътадил аст. мавриди шашум: кӯли Байкал ё худ чашмаи обии Сибир дар Русия. ин кӯл таърихи 30 миллион сола дошта, аз қадимтарин кӯли таърих ба шумор меравад ва ҳамчунин чуқуртарин кӯли дунё низ мебошад. ранги ин об бисёр ҷаззоб ва ҷалбкунанда аст. мардум дар бораи ин кӯл хурофоти зиёде нақл мекунанд. аз ҷумла яке аз ин хурофот вуҷуд доштани ҷонваре ба номи аждаҳои роҳбари об аст. яъне мардуми маҳал эътиқод доранд, ки дар ин кӯл аждаҳое зиндагӣ мекунад, ки ба ҳамин кӯл роҳбарӣ мекунад. ва ҳамчунин як хурофаи дигар ин аст, ки мардум дар ин кӯл баъзе ҷонварони фазоӣ, яъне инопланетиянҳоро дида бошанд. шумо чӣ фикр доред? мавриди ҳафтум: парки миллии Занши-Данши дар Чин. ин манзараи зебо натиҷаи ҷамъ шудани боқимондаҳои конҳои канданиҳои фоиданок, ки таи 24 миллион сол ҷамъ шудан мебошад. ва шояд шумо фикр кунед, ки ин минтақа низ ҳақиқӣ нест ва монтаж шудааст ва ё сохтагӣ аст ва ё дигар, аммо боз ҳам таъкид мекунем, ки ин минтақа 100% табиӣ мебошад ва сазовор аст, ки ба он мӯъҷиза гуфта шавад. мавриди ҳаштум: дарвозаи дӯзах дар Туркманистон. қутр, яъне диаметри ин ғор ё ин чуқурӣ ба 69 метр ва чуқурияш бошад ба 30 метр мерасад. ҳарорати ин минтақа ба 400 дараҷа баробар аст. ин минтақа аслан соли 1971 тавассути геологҳои шведӣ кашф шудааст. дар ҷаҳон ҳамон вақтҳо хабаре паҳн шуд, ки дар Туркманистон ғоре вуҷуд дорад, ки даруни он пур аз гази заҳрнок мебошад. геологҳои шведӣ ба хулосае омаданд, ки
барои аз байн бурдан ин газҳои заҳрнок, ки ин газҳои заҳрнок муҳити атрофро ифлос мекарданд, бояд ин ғор сӯзонда шавад. Агар ин ғор сӯзонда шавад, қатъан дар арзи чанд рӯз газҳои заҳрнок сӯхта нобуд мешаванд. аммо ин тасаввури онҳо комилан иштибоҳ буд, зеро вақте онҳо оташро равшан карданд, баъд аз чанд рӯз оташ хомӯш шудан надошт. Яъне газҳои заҳрнок езине ки сӯхта хомӯш шаванд. Ва аз он рӯз ба баъд ки гӯем аз соли 1971 то имрӯз зиёда аз 50 сол мешавад ки ин ғор ҳамчунон сӯхта истодааст. ва комилан баръакс шид, яъне нияти геологҳо дар он буд ки газҳои заҳрнок сӯхта тамом шаванд ва ба муҳити атроф заҳр паҳн нашавад. Аммо баръакс, дуди ғализе ки аз ин оташ ба муҳити атроф паҳн мешавад, чанд баробар ин муҳитро ифлос кардааст ва ҳеҷ беҳбудӣ нест. бо вуҷуди ин қадар хатарнокӣ ва ин қадар ба саломатӣ зарар доштан, аз ин минтақа сайёҳон ва сокинон дидан мекунанд ва шавқи зиёд доранд. мавриди нуҳум. кӯҳи Рорайма дар Венесуэла. баландии ин кӯҳ ба 8010 метр мерасад. ин кӯҳ дар байни давлатҳои Бразилия, Гавана ва Венесуэла воқеъ аст. мавриди даҳум. шаҳри зериобии Гонконг дар Мексика. дар ин минтақа беш аз 500 тимсол вуҷуд дорад. ва ногуфта намонад, иштибоҳ накунед бинандагони азиз, инҳо муҷассама нестанд, балки тимсоли инсонҳои ҳақиқӣ ҳастанд. яъне ин ҷисмҳое ки инҷо дида истодаед муҷассама, яъне ҳайкал нестанд, балки бадани ҳақиқии инсонҳое мебошанд, ки чуноне ки маълум аст, ин минтақа як замоне шаҳри будааст, ки дар он одамон зиндагӣ мекарданд ва аммо бо сабабҳои номаълум зери об мондааст. ва ин муъҷиза аст, ки ҷасади ин инсонҳо то имрӯз напусидааст ва барои мо мондааст. ва шояд шумо ҳам ба мисли мо, ба мисли ҳатто худам дар фикри достонҳои динӣ афтодед, яъне саргузашта ва қиссаҳои динӣ, ки дар ин бораҳо гуфта мешавад. куллан тасаввури шумо дар ин бора чист? Дар зери навор метавонед барои мо нависед. мавриди 11. кӯли Банафшранг дар Сенегал. мавриди 11. кӯли Банафшранг дар Сенегал. ранги ин кӯл ба мисли кӯлҳои дигар ранги оддӣ дошт, аммо як замонҳои қаҳтӣ шуда будааст ва баъд аз он ин кӯл ба ранги банафш даромадааст. далели илмӣ барои чунин ранг доштани кӯл дар он аст, ки дар ин кӯл баъзе ҷонвароне кашф шудаанд, ки онҳоро ба чашми оддӣ дида намешавад, аммо ҷонварони микроскопӣ, ки онҳо дар натиҷаи баъзе реаксияҳо аз бадани худ моддаҳое хориҷ мекарданд, ки боис мешудааст ин кӯл ба ҳамин ранг табдил ёбад. ва дар ин бора баъзе хурофот низ вуҷуд доранд. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? Метавонед ки дар зери навор барои мо нависед. 12. Салар де Иона, Боливия. салар де Иона ба маънои саҳрои намак аст. ин минтақа бисёр баланд аст ва баландии ин минтақа ба 3650 метр аз сатҳи баҳр мерасад. дар ин минтақа зиёда аз 10 миллиард тонн захираи намак вуҷуд дорад, ки аз он солона 25 миллион тонн намак истихроҷ карда мешавад. вақте борон меборад, ин минтақа мисли оина мешавад ва вақте шумо баъд аз борон ин минтақаро бинед, ҳатман шавқи он дар дили шумо пайдо мешавад, ки дар ин минтақа акс бигиред аз худатон. 13. кӯли Фирӯзагӣ дар Индонезия. ин кӯл бисёр зебо ва ҳамзамон бисёр хатарнок мебошад. зиёраткунандагон, ки онҳо ҳам аҳолии маҳаллӣ ва ҳам хориҷиён мебошанд, яъне сайёҳон, шавқи зиёд барои зиёрати ин минтақа доранд.
онҳо шавқ доранд ки ба баландие бароянд, ки дар он ҷо вулқоне ба номи Кавайҳен вуҷуд дорад. аммо лозим ба зикр аст, ки ин минтақа барои шино номуносиб аст, зеро дар таркиби обҳои ин минтақа таркиботе аз гулгирд пайдо шудааст, ки барои саломатии инсон бисёр хатарнок аст. ба ҳамин хотир зиёрати ин кӯл маҳдуд карда шудааст, яъне дар вақтҳои муайян зиёрат карда мешаванд ва барои шахсиятҳои муайян. мавриди 14 ғори ях дар